модаре аз як чашмаш оҷиз буд. вай танҳо як писар дошт. шавҳараш бармаҳал вафот карда буд. барои таъмини рӯзгор дар ошхонаи мактаб кор мекард ва ҳар боре ба дидани писараш ба синфҳои ибтидоӣ меомад. оҷизии зан аз чашмаш боиси аз тарафи ҳамсинфон таъна шунида шудани фарзанд шуда буд. фарзанд ҳар рӯз вай чӣ хел бо як чашм дар мактаб кор мекунад, замин накафад ки ман дароям, мегуфт. мактабро тамом кард, ба мактаби олӣ дохил шуд, мактаби олиро ҳам тамом кард, оиладор шуд ва аз як гӯшаи шаҳр хона харид, соҳиби чанд фарзанд шуд. гӯё ҳаёти босаодат медид. аммо шӯълаи меҳри модарӣ дар дили зан аланга мезад. наберагонашро дидан мехост. ҳар рӯз ба ёди ҷигарбандаш оби дида мерехт. рӯзе модар тоқатро аз даст дода, дари фарзандашро сурох карда барои дидорбинии наберагонаш омад. чун аз дар даромад, ҳама ӯро бо хандаи истеҳзо пешвоз гирифтанд. аммо фарзанди пасфитрату беақлаш бар сараш дод зад ки туро ба инҷо кӣ даъват кард ки бе иҷозати ман дароӣ ва фарзандони маро талхакав кунӣ? худи ҳозир баромада рав аҷуза. модар оҳиста якак дарро пӯшида, узр мехоҳам, суроғаро хато кардам гӯём, аз назарҳо пинҳон шуд. баъди хатм кардани фарзанд мактабро 10 сол гузашта буд. ҳамсинфонаш ба ӯ мактуб равон мекунанд ки вохӯрӣ бо ҳамсинфон мешавад ва фарзанд ба он вохӯрӣ худаш нарафта ҳамсарашро мефиристад. ва баъди чанд солҳо аз ҳамон кӯчае мегузарад ки як замон бо модараш истиқомат дошт. ҳамсолҳои солҳои бачагиаш ӯро шинохта ба дасташ мактуб дод ва гуфт ки модараш чанд муддат пеш вафот кард. фарзанд ҳатто ашк ҳам нарехт. чун мактубро кушод, мазмунаш чунин буд: фарзанди азизи ягонаи ман, маро мебахшӣ ки як умр барои озурдахотирии ту будам. аммо медонӣ, замони кӯдакӣ сахт афтидӣ ва як чашмат захм хӯрд ва як чашмам нобино шуд. ман ҳамчун модар наметавонистам ба ин ҳодиса бепарво нигарам ва ман як чашмамро ба ту додам. аз ин ҳодиса чунон хушбахт будам, чунон хурсанд будам ки фарзанди ягонаи ман дунёро боз бо чашми равшан мебинад. бо муҳаббати бепоён, модари ту. салом бинандагони азиз, як лаҳза таваҷҷӯҳ намоед. маркази хират ба истиқболи рӯзи модарон озмуни модархониро дар ду бахш назм ва наср эълон менамояд. шумо агар дар бораи модар дар жанрҳои гуногуни шеърӣ чизе аз бар намудаед, пас дар назди дурбини телефон ё камераи худ онро сабт намуда ба ин суроға ирсол намоед. ё агар қиссаву ҳикояи ҷолибу шуниданиро дар бораи модар медонед, пас дар озмун иштирок намоед. фаромӯш накунед ки аъзои ҳакамон тарзи хондан ва нақл кардан ва мазмуну муҳтаворо ба инобат мегиранд. илова бар ин, навори шуморо мо дар канали худ, яъне канали хират дар ютуб мегузориму ҳар видеое ки бинанда ва лайки бештар гирад, ба он иштирокчӣ баҳои баланд насиб мегардад. ҷамъбасти озмун санаи 8 март соли 2022. ғолибонро мукофотҳои пулӣ интизор аст. ҷойи аввал дар бахши назм 500 сомонӣ. ҷойи аввал дар бахши наср 500 сомонӣ. ҷойи дуввум дар бахши назм 300 сомонӣ. ҷойи дуввум дар бахши наср низ 300 сомонӣ. ҷойи севум дар бахши назм 200 сомонӣ ва ҷойи севум дар бахши наср 200 сомонӣ. мо интизори шеърҳои зебои шумо
то санаи 8 марти соли 2022 ҳастем ва муътақид ҳастем ки шумо ғолиб мебароед. моро ҳамроҳ бошед.